ман султонзода мавзуна сокини шаҳри кӯлоб. Филми ҳуҷҷатии хиёнат ки тавассути шабакаҳои телевизионии ҷумҳурӣ пахш гардид, бори дигар амалу рафторҳои зишти аъзоёни гурӯҳҳои ифротгароиро ба мардум нишон дод. чуноне ки дар урфият мегӯянд адабро аз кӣ омӯхтӣ? Аз беадабон. ба ақидаи ман муҳтавои ин филм дар тинати ҷавонон дӯст доштани ин хоки муқаддас ва бедор намудани мафкураи онҳо, ҳисси худшиносиву худогоҳиро боз ҳам афзун намуд. ва имрӯз мебояд ки ҳар як шахси бедордил истиқлолият, ваҳдати комил ва муқаддасоти миллиро ҳифз намоянд ва дар рушду нумӯи ин сарзамини бештосо саҳмгузор бошанд. ман ҳамчун ҷавони хушбахти даврони соҳиби истиқлол аз тамоми ҷавонон даъват ба амал меорам ки бо ақли солим амал намуда фирефтаи ҳар гуна ваъдаҳои бардуруғи ҳизбу ҳаракатҳои тундрав нашаванд, чунки як амали зишти онҳо боиси ашки модарон ва ғуссаи пайвандонашон мегардад.